29 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ташриф оварда, бинои нави таълимии факултети забон ва адабиёти русро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои тозабунёди таълимӣ дар партави сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои махсуси донишгоҳ ба таври муосир сохта шуда, барои боз ҳам баланд бардоштани сифати таҳсилот мусоидат менамояд. иншооти таълимӣ аз таххона ва 5 ошёна иборат буда, барои таҳсили зиёда аз 1100 донишҷӯ дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. тибқи лоиҳа бино дорои 18 ҳуҷраи корӣ, 14 симхонаи барҳавои таълимӣ, кабинети лингафонӣ бо 32 ҷойи нишаст, маркази қабули имтиҳонҳо барои 120 нафар, толори фарҳангӣ бо 700 ҷой, осорхона ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мебошад. толори фарҳангӣ бо имконияти васеъи баргузории чорабиниҳои илмию оммавӣ ва фарҳангӣ фароғатӣ, гӯшаи табиати Тоҷикистон, осорхона бо фарогирии 3 давраи таърихӣ аз ҷумла таърихи қадимаи тоҷикон, давраи қабл аз соҳибистиқлолӣ, замони истиқлоли давлатӣ ва таърихи фаъолияти донишгоҳи мазкур дар ошӯнаи якум ҷойгир шудааст. синфхонаҳои таълимии барҳаво, ки дорои шароити хуби донишомӯзӣ мебошанд, дар ошӯнаҳои болоии бино ҷойгир аст. донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон таърихан аввалин мактаби олӣ ва мактаби олии омӯзгории Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва дар тӯли таърихи тайкардаи худ, яъне муддати 93 соле ки сипарӣ шудааст, донишгоҳ ҳазорҳо кадрҳоро дар самти хоҷагии халқ, бахусус дар самти омӯзгорӣ тайёр намудааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар ин бинои хуштарҳу замонавӣ мутахассисони забон ва адабиёти рус дар мактабҳои миллӣ, забон ва адабиёти рус, забони англисӣ ва забони муосири рус тарҷумон дар сатҳи баланди касбӣ омода карда мешаванд. зеро ҳадафи аслии таъсиси ин бинои таълимӣ амалишавии барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ барои давраи то соли 2030 ба шумор меравад. лозим ба таъкид аст, ки раванди таълим дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар шуъбаи таҳсили рӯзона ва фосилавӣ аз рӯи низоми таҳсили кредитӣ мувофиқи нақшаю барномаҳои давлатии таълимӣ ба роҳ монда шудааст. боиси ифтихор аст, ки аввалин факултети психология дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ташкил карда шуд. дар он беш аз 1000 нафар донишҷӯён ба таҳсил фаро гирифта шуданд, ҳам дар шуъбаи ғоибона, ҳам дар шуъбаи рӯзона. дастовардҳои донишгоҳ дар самти ҳамкории байналмилалӣ назаррас буда, соли равон 89 ихтисоси донишгоҳ аз аккредитатсияи байналмилалии институтсионалӣ гузашта соҳиби шаҳодатномаи махсус гардид. ин муассисаи таҳсилоти олӣ ҳоло бо беш аз 120 муассисаи хориҷи кишвар дар самти илму маориф, аз ҷумла табодули академияи омӯзгорону донишҷӯён ҳамкориро дар сатҳи баланд ба роҳ мондааст. дар ин донишгоҳ ҳамчунин донишҷӯёни хориҷӣ аз 16 кишвари ҷаҳон таҳсили илм мекунанд, ки аз обрӯю нуфузи баланди он дар минтақа ва ҷаҳон гувоҳӣ медиҳад. воқеан ин бино имконият фароҳам меорад, ки ҷиҳати пешбурди корҳои илмӣ, ба анҷом расонидани таҳқиқоти илмӣ, баргузор намудани семинар, мизҳои мудаввар, ҷаласаҳои шӯрои дифоъ боз шароити хубтар фароҳам оварда шавад. чунки имрӯз дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ 6 шӯрои дифоъ амал мекунад, ки ҳамасола аз дохил ва беруни донишгоҳ олимон беш аз 40 нафар рисолаи номзадӣ ва докторӣ дифоъ мекунанд. ҳоло донишгоҳ дорои 11 бинои таълимӣ, 6 хобгоҳ барои омӯзгорону донишҷӯён, 14 факултет, 63 кафедра ва 89 ихтисос мебошад, ки 73 тои он ихтисоси омӯзгорӣ аст. дар донишгоҳ дар умум 18 000 донишҷӯ аз рӯи ихтисосҳои муқарраршуда таҳсил менамоянд. теъдоди донишҷӯёни тариқи квотаи президентӣ таҳсилкунанда 1600 нафарро ташкил менамоянд, ки аз онҳо 936 нафар духтарон мебошанд. бо қадами файзбори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави факултети забон ва адабиёти рус мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд.
فاکولتت زبان و ادبیات روس از سال 1937 فعالیت میکند. در دوام این سالها هزاران نفر متخصصان را تربیت نموده است. در سال تحصیل 2024-2025 با فاکولتت زیاده از 1000 نفر دانشجویان به تحصیل فرا گرفته شدند. همه ساله با دستگیری ریاست دانشگاه آموزگاران جوان و دانشجویان برای تکمیل اختصاص و مبادله اکادمی به کشورهای خارج سفربر کرده می شود. با مقصد بلند برداشتن سطح دانش کسبی دانشجویان در رشته بیولوژیا و گیوگرافیا از طرف ریاست دانشگاه سال 2023 در باغ اگروبیولابراتوری بینای دوآشانه تجربه آموزی ساخته با استفاده داده شد. برای اجرای سریوقتی دستور سپارش‌های سرور دولت وابسته به پیوست علم با استحصالات در پارک تکنولوژی نزد دانشگاه استحصال میز و کرسی برای مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و عالی کسبی، آشخانه، راحت کرسی‌ها برای تالارهای مجلسی، منبرها، جوان برای کتاب، رخت خواب و نشر شعار و آویزه‌ها براه مانده شده است. پیغامخواری و سخن‌های پیشوای معظم ملت ما دانشجویان کوشش می‌کنیم که در آینده از استادان خود که دانشمند و علم دوست هستند علم و سبق کامل گرفته برای نسل آینده سبق گفته باشیم. Студенты нашего факультета очень рады и безумно благодарны нашему многоуважаемому президенту Эмомали Рахмону. Ведь именно благодаря его стараниям для нашего факультета построили новый корпус, в котором созданы все условия для лучшего изучения русского и английского языка. تشریف پیشوای ملت به دانشگاه مذکور و مورد استفاده قرار گرفتن باز یک بنای معاصر تعلیمی برای هیئت آموزگاران و دانشجویان این بارگاه علم و معرفت رویداد مهم و فرحبخش و تاریخی می باشد. پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان اثنای شناسایی با امکانات فراهم شده در بنای نو تعلیمی دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیت و در سطح بلند کسبی تیار نمودن متخصصان رشته آموزگاری و زباندانی را رسالت کسبی و مسئولیت اولین درجه آموزگاران ارزیابی نموده تاکید کردند که آینده درخشان هر دولت و ملت به رشد بمیلان نظام معارفی آن و در این زمینه تربیت کادرهای خوب علاقمندی زیچ دارد.